бинандаҳои гиромӣ, нашри аввали барномаи номбардорони меҳан аст. манзури шумо. дар нахустнашри барнома меҳмони мо ҳастанд варзишкори риштаи ҷиу-ҷитсу Меҳроҷ Камолов. Меҳроҷ зиёда аз 5 сол аст дар Чин таҳсил мекунад ва инчунин дар яке аз толорҳои шаҳри Пекин машқи ҷиу-ҷитсу меомӯзад ва ин ҳам кифоя нест. ғайр аз ин Меҳроҷ боз дар намоишгоҳҳои Чин либосҳои миллии моро намоиш медиҳад ва инчунин дар сафоратхонаи Тоҷикистон дар Чин дар рӯзҳои фарҳангӣ ва ҷашнҳои миллӣ маърузаҳо пешниҳоди хориҷиён мегардонад. Хуб, Меҳроҷ, шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Ташаккур. Салом ба онҳое ки айни ҳол моро тамошо доранд. Хеле хушҳол ҳастам ки дар барномаи шумо иштирок дорам. Ташаккур. Меҳроҷ, чанд рӯз қабл шумо аз Чин баргаштед ва дар фурудгоҳ шуморо бо тантана пешвоз гирифтанд ва ин ҳам сабаб дошт, чун шумо дар он ҷо бо медалҳои зарин ба ватан баргаштед ва он медалҳо аз кадом мусобиқа буд? Соли 2023 13 январ ман аз Ҷумҳурии Халқи Чин ба Тоҷикистон баргаштам ва маро дар фурудгоҳ хеле хуб пазируфтанд ва бениҳоят хурсандам аст ки аз Ҷумҳурии Чин бо медалҳои зарин баргаштам. Дар Чин дар моҳи январи соли 2023 аз рӯзи 6 то 8 дар мусобиқаи Ханҷоу ки мусобиқаи кушодӣ байни чиниҳо ва хориҷиён буд ки дар он ҷо на танҳо чиниҳон балки бисёр хориҷиён аз Ҷумҳурии Россия, Украина ва Бразилия баромад мекарданд ва ман ҳам ҳамчунин як хориҷӣ дар он ҷо баромад карда сазовори 4 медал гаштам. 4 медали тилло. Хуб, Меҳроҷ, аҷиб аст, 4 медал чӣ гуна шуд 4 медал? Чӣ хеле ки маълум аст, дар як мусобиқа мо метавонем ки сазовори 4 медал гардем. Хуб, яъне айни ҳол ман машқ кардастам. Ин номаш ҷиу-ҷитсу аст бо кемано. Ин як тарз аст ва тарзи дигараш ба мисли гӯштинги тарзи озод ки греплинг мепӯшанд. Хуб. Ман дар вазнҳои 80 кило аз греплинг ва 82 кило аз кемано сазовори 2 медали тилло гаштам. Чуноне ки бисёриҳо медонанд ва ман ёдрас мекунам ки ҷиу-ҷитсу ин навъи варзиши бразилӣ аст ва ба гӯштини миллии мо монандӣ дорад, ба гӯштини тарзи озод. Аз чанд навъи гӯштингирӣ гӯем омезиш ёфтааст ва як навъи варзиш шудааст ки ном дорад ҷиу-ҷитсу. Хуб, он ҷо ҳам бо як так гӯштин мегиранду ҳам бо либоси озод. Шумо аз ду навъ гуфтем медали тилло гирифтед. Боз 2 медали тиллои дигар? Ва 2 медали тилло дар вазнҳои кушод ман ҳам бо кемано дар вазнҳои аз 65 то 100 пирус баромад карда ва дар ҳамин вазн ҳам сазовори боз як медали тилло гаштам. Вазни комплексӣ ки он ҷо тафовут нест, ҳамаи вазнҳо дар як гӯем категория ҷамъ омаданд. Бале, дар ҳамин тарзи гӯштинг инро абсолют чемпион мегӯянд. Бале, қаҳрамони гӯем мутлақ шудед шумо, мутлақи ҳамон чемпионат. Хуб, Меҳроҷ, ин мусобиқае ки дар Ханҷоу баргузор шуд, пиромони ин мавзӯъ буд, ҳама ин гапҳо ва ман он рӯз дар як аксе ки шумо дар шабакаи иҷтимоии худ гузоштед дидам, давоми чанд моҳи охир шумо дар Чин дар зиёде аз мусобиқаҳои ҷиу-ҷитсу иштирок кардед ва ҳамагӣ медали тиллоро ба даст овардед. Мехоҳам ки оиди дигар мусобиқаҳо каме инҷо гуфта бошед. Хуб, чӣ хеле ки ба мардум маълум аст, дар Чин пандемия аз солҳои 2019 то солҳои 2023 буд. То ҳамин гӯем ки чанд моҳ пеш ҳам пандемия ва ҳоло ҳам фикр мекунам каму беш ин беморӣ ҳоло ҳам нарафтааст ба пуррагӣ. Аз назар ба пештара хеле хубтар шудааст. Айни ҳол мардум метавонанд ки ба берун озодона гарданд ва мусобиқаҳо то пеш аз август банд буданд. Яъне ки то моҳи август ягон мусобиқа набуд. Ягон мусобиқа набуд. Карантин. Ва мусобиқаҳои калон мумкин набуд, чунки
дар мусобиқаҳои гӯштин мардумҳо аз бисёр каналҳо меоянд ба инҷо иштирок карда. Аз ҳамин сабаб муддати 1-2 сол ман танҳо машқ мекардам ва мусобиқа набуд. ва ман роҳ афзода нашудам ва тамрини худро идома дода дар моҳҳои август аз июл сар карда то моҳҳои августи 2023 дар он ҷо гӯштин ҳамин тарзи мусобиқаҳо авҷ гирифт ва ман беистона фурсатҳои хубро истифода бурдед воқеан. Вале аз моҳҳои июл, август, сентябр, октябр ва соли ояндаи 2023 моҳи январ низ як мусобиқа ҳамин ханҷо буд карда. Дар чикаре ки шумо дар сомона дидед, ман дар ҳамаи мусобиқаи худам рафта фақат сазовар холиб омадам. Хуб, Меҳроҷ, чанд мусобиқаҳо буд? Аз ҳама мусобиқаи пуршукӯҳаш ҳамин ханҷо буд? Ман ҳамаи мусобиқаҳоро қадрдонӣ мекунам ва фикр мекунам ки мусобиқае ки ман то ҳол ба ёдам намеравад, фикр мекунам дар шаҳри Ханҷо буд ки якумин маротиба аст ки ман дар як мусобиқа сазовари 4 медали тилло мегардам, ки дар мусобиқаҳои пешам буд шояд ки сазовари 3 медали тилло мегаштам ва агар ки дар як мусобиқа сазовари 4 медали тилло гардӣ, инам шараф аст ки аз ҳам дар вазнҳои озод ва ҳам дар вазнҳои худ медалҳои тиллоро ба даст овардам. Хуб, дар бисёре аз мусобиқаҳо вақте варзишгар қаҳрамони мутлақи ҳамон мусобиқа мешавад, тӯҳфаи иловагӣ медиҳанд. Ягон тӯҳфаи иловагӣ буд ё ки маблағи пулӣ бошад? Мусобиқаҳое ки мусобиқа бо номи ASGGF аст, ки ин як мусобиқаҳои байналмилалӣ дар бисёри шаҳрҳо мекунанд. Ин мусобиқаҳои давлатӣ ҳастанд, пул намедиҳанд ва дар ин ҷо рейтинги давлат аст. Ман ҳамеша мусобиқа мебароям ва ин мусобиқае ки ман сазовори 4 медали тилло гаштам, дар ҳамин ҷо тасодуфан як ду-се спонсор баромада ва маро дастгирӣ карданд бо кеманоҳое ки номаш Буда кемано ҳаст. Амон ваяш номи ширкат Буда аст? Бале. Хуб, ман таваҷҷӯҳ кардам, шумо инчунин ҳамон ширкатро низ навъҳои кемано яктакашро тарғиб мекунед, яъне реклама мекунед ки мо ин мавзӯъро поёнтар мегӯем. Хуб, Меҳроҷ, чанд мусобиқаеро инҷо гуфта гузаштем ва инҷо гуфтед ки пандемияи ковид буд, мусобиқаҳо ҳам банд буд. Дар вақти ковид ба чӣ корҳо машғул буд? Дар вақти ковид дарсҳо ва ҳама он тариқи онлайн буд ва ба мардум берун баромадан набуд. Ва ман фикр кардам ва падару модари ман бениҳоят ҳамеша тавсия медоданд ки агар хоҳӣ барбигард ба ватан, ки мисол дар он ҷо хуб бемориҳо авҷ гирифтааст, хавотир мешаванд воқеан. Ва ман худам фикр кардам ки ман ҳамчун як донишҷӯӣ аз ҳукумати Чин ба мо мисол ёрӣ мерасонанд ва мо стипендияи давлатӣ медиҳанд ва ман дар он ҷо ариза нависам ва мехостам ки аз каме ҳам бошад сами худро гузорам. Гуфтам ки ман метавонам шофёрӣ карда, агар ки имкон бошад. Дар шаҳри Ухан буд ҳамин коронавирус. Ухане ки гӯем коронавирус аз ҳамон шаҳр пайдо шуд. Бале. Ман дар он ҷо гуфтам мехоҳам волонтер шавам. Метавонам ки ман доктор набудам, ва метавонистам ки мошина ёрӣ расонам. Онҳо қабул накарданд ва бисёри мардуми хориҷиён аз он ҷо ба ватанҳои худ баргаштанд, чунки хуб гӯем ки хавотир шуданд ки ҳодиса ҷиддитар нашавад ва ба онҳо ягон зарари ба куллӣ зарар нарасонад. Ман аз пеши худам видеоҳои хуб кардам ва ба мардум ба тариқи видеои худам гуфтам ки шумо роҳ афтода нашавед, мо ҳамчун хориҷӣ дар ин ҷо мехонем таҳсил мекунем, мо ҳамроҳи шумо ҳастем, аз ватани шумо намегурезем ва дар донишгоҳ ҳам ёрӣ мерасондем ба муаллимо дар ҳамин вақтҳои қиин. Хуб, яъне волонтер будед? Хуб, бисёр хуб аст. Ҳамон волонтерӣ пеш аз ҳама кори хайр аст, кори нек аст ва нафаре ки ба дасти кӯмак ба ниёзманде ва ё ки ба кори хайре шарик мешавад, албатта ки ин аз
сифати нек доштани характери он нафар гуворӣ мекард. Хуб, мехоҳам оиди фаъолиятатон дар ҷиу-ҷитсу бигӯед. ва ман мехоҳам аз гӯштани тарзиёдо сар кунам. Сарчашмае ки шумо ба варзиш вобаред. Хуб, аз даврони кӯдакӣ агар шояд ки синфи 6 ё ки 7 будам, ман ба гӯштинги тарзи осод устоди аввалини хеши худам ин Қамардин Ҷалилов аст. Маро ба ин тарзи гӯштин шинос намуд. Дар роҳбарии он ман тӯли 5 сол дар Тоҷикистон машқ мекардам ва 1 сол дигар дар хориҷа ҳам гӯштинги тарзиёдо давом додам. дар хориҷа дар чин? Дар Чин. 1 сол давом додам, баъд аз он бас кардам. Ва дар ин ҷо бошад бо ҳамроҳи устод тамрини худро хуб гузаронда ва устод моро бо мусобиқаҳои вилоятӣ, мусобиқаҳои шаҳрӣ ва ҷумлаи бурдан сазорҳои ҷойҳои хуб гаштем. Хуб, бисёре мусобиқаҳо буд шумо иштирок кардед аз гӯштини тарзиёдо? Дар Тоҷикистон барои бисёр гӯштиниҳо буданд, мо иштирок кардем. Хуб, шумо хоксорӣ мекунед. Қабл аз мусобиқа гуфтед ки ман дар гӯштини тарзиёдот унвони устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистонро дора ҳастам гуфтед. Солҳои 2016 буд ки аз тарафи гӯштини тарзиёдот ба мо доданд устоди варзиш. Айни ҳол. Хуб, ва шумо гуфтед ки дар Чин 1 соли дигар гӯштингирӣ кардед дар риштаи тарзи озод ва гузаштед ба ҷиу-ҷитсу. Ҳамин нуқта гузариш чӣ гуна буд? Чаро аз гӯштине ки шумо гӯем қадамҳои нахустин мондед гӯштини тарзи озод ва як бора гузаштед ба дигар риштаи варзиш? Чун ҳар ду гӯштин аст ва ба ҳар ҳол тафовут байни онҳо ҳаст. Вақте ки ман ба Чин сафар кардам, дар он ҷо 1 сол дигар тамрини худро давом додам ва баъдан бори дигар машқро давом надодам. Хуб, сабабҳои дарсҳоам буд ва иқтисодам вазнинӣ буд дар аввал ва машқро ба ҳамин идмом додам. Хуб, баъд чӣ сабаб шуд ки боз дубора гӯем ки ба варзиш рӯ овардеду ва роҳатонро дигар кардед, яъне ҷиу-ҷитсу? Дар он ҷо рӯзҳои ман рӯз аз рӯз хубтар шуд ва забонро хубтар донистам ва як рӯз ба як толори варзишӣ рафтам. Як устод аз Бразилия бо номи Тиаго Варгас буд, як устоди қадрдон. ва дар он ҷо як рӯз аввалин мартибаи рафтам ва мехостам ки ҳамин машқро тамошо кардеду илҳоматон омад, гуфтед ки ба ҳамин риштаро меорам? Илҳомам омад, чунки дидам ман намедонистам ки ин намуди варзишам ҳаст ва ба мисли либосҳои озод кардам ва дар он ҷо бо онҳо машқ карда, баъд аз машқ устод маро пурсид ки ту пеш аз он чӣ машқ кардаӣ? Мисол гуфтам чаро, чунки гуфт ки мисол ман туро мебинам техникию тактикии усулҳоят хубтар аст. Ҳолати варзишӣ ва инҳо сабаб шид маро ба толори варзиш даъват намуда ҳамроҳаш муддати 1.5 сол машқ кардам. Ва ин устод моро ба мусобиқаҳои дар он вақт мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ байни хориҷиён буд. Якумин мусобиқаи ман дар Чин. Дар он ҷо иштирок намуда. Хуб, чӣ шуд натиҷа? Сазовори 2 медали тилло гаштам. Хуб, бисёр хуб. Ҳамин гуна шумо оҳиста оҳиста гуфтед, ман хаёл кардам шумо ҷой нагирифтед. Тасодуф, чунки ман пеш фундаменти дигар варзишҳоро дошта ва 5 моҳ тамрин карда ва мусобиқа иштирок намуда дар вазнҳои 76 кило. Дар он ҷо дар вазнҳои 76 кило ва дар вазнҳои озод. Ин ҳам гӯем бори дар ҳамон ҷо шумо қаҳрамони мутлақ шудед? Қаҳрамони мутлақ шудам ва баъдтар ва фаҳмидам ки боз ҳам мешавад ки бо греплинг баромад кардам. Ноги мегӯянд. Ноги. вақте ки дар он ҷо тасодуфан солҳои 2019 сар зад дар шаҳри Вухан ва бисёр мардум ба тарс
ва чӣ хеле ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳама видеои бале паҳн шуд. Хуб толорҳо баста шуд. толорҳо баста шуд ва устоди мо ба ватанаш баргашт. ва ман дар он ҷо боз ҳолат каме хуб шуд. Дигар устодҳо якҷоя машқ карда ки номаш Элеандро буд ва маро боз ҳам ба тӯли 2 сол бо онҳо машқ карда бо мусобиқаҳои шаҳрҳои Тиенҷин ва мусобиқаҳои шаҳрҳои Чонгчин ва дар шаҳрҳои Пекин ки мусобиқаҳои байналмилалӣ мешуд ва ҷумҳуриявӣ рафта роҳҳои ман кушода шуд, чунки ман дар вақти машқ бениҳоят ҷиддӣ будам ва орзуи ман ҳамеша ҷои аввал ва парчамбардори давлат. Хуб дар ҳамон Ханчжоу мусобиқаи охиринатон дидем ва ғайр аз он дар дигар мусобиқаҳо низ ман аксҳои шуморо дида будам. Албатта ҳатман парчами Тоҷикистон буд. Вақте ки шумо рӯи тахтаи гӯем ҷоизагирӣ мебаромадед, рӯи тахтаи якум медали тиллоро мегирифтед ва албатта бо шумо парчам буд. ман бениҳоят дӯст медорам ватани худро ва фахр мекунам ки ман тоҷик ҳастам. ҳар гоҳе ки ман сазоварҳои медал мегардам ба худо ба ман фахр аст ки парчами Тоҷикистонро бардорам. ва чуне ки шумо дар шабакаҳо мебинед, ҳамеша дар ҳама мусобиқаи ман бо либосҳое ки дар он ҷо парчамҳои Тоҷикистон ҳаст мехоҳам ки на танҳо мардум мусобиқаи маро бинанд ва шиносанд ватани мо куҷо аст. Хуб Меҳроҷ, чанде аз мусобиқаҳо гуфтем ва мехоҳам ки оиди таҳсилатон, чун гуфтем ки шумо донишҷӯ ҳастед дар Чин ва мехоҳам ин мавзӯъ боз кунем. Оиди таҳсилу фаъолият дар Чин чӣ сабаб буд ки шумо маҳз Хитойро интихоб кардед? ман ҳам донишҷӯ ва ҳам варзишгар дар Тоҷикистон вақте ки синфи 11-ро хатм кардам ва бародарони ман, амакҳои ман дар Чин мехонданд, дар он ҷо таҳсил мекарданд ва ба онҳо ба ман тавсия медоданд ки рафта дар хориҷа хонда забонҳои хориҷиро ва касбҳои навро омӯхта ба ватан баргаштед. ҳамин сабабҳо шуд ва ман ба ҷумҳурии Чин рафта дар он ҷо дар донишгоҳи техникӣ дар шаҳри Пекин буд, дар он ҷо дохил шуда айни ҳол ман курси панҷум ва ихтисоси ман архитектура, яъне ки лоиҳакашӣ аст. айни ҳол таҳсил дорам ва семестри оянда ман донишгоҳро хатм мекунам бо пуррагӣ. Ба Тоҷикистон баргаштам ва бисёр сабабҳо буд, назди падару модар ва назди бобоям ва дар ин ҷо омада тамринро давом дода ва сабаби дигараш буд ин ҷо омада барои магистратура дохил шудан. Хуб, шумо аз Тоҷикистон гӯем имтиҳон супоридед барои дохил шудан дар Чин? Бале, санаи 15-ум буд, ман дар Конфутсия имтиҳон супорида сазовори 98 балл гаштам ва чанд рӯз пеш ба ман як паём омад ки ман аллакай донишҷӯи магистратуру шидам, дохил шуда ба зинаи магистратура. Хуб, шуморо табрик мегӯем, бисёр хуб аст. Албатта ки ин орзуи шумо буд ки баъд аз зинаи гӯем бакалавр боз магистратура дар Чин таҳсил намоед. Хуб, ҳамон донишгоҳе ки бакалавр хатм кардед, ҳамон донишгоҳ аст? На, ин донишгоҳ дигар аст бо номи Чинхуа. дар соли 2017 пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба он ҷо сафар карда бо сафарҳои корӣ ва ман дар он ҷо дар он маҷлис ҳузур доштам. ва ин маҷлис ба ман бисёр хотирҳои хуб гузошт ва маро дубора шавқ пайдо карда дар ин донишгоҳ магистратура давом диҳам ва ин сабабҳо шуд ман ба Тоҷикистон баргашта ҳамин донишгоҳро интихоб кардам. Хуб, бисёр олӣ. Шумо ҳамчун ҷавони худшиносу худогоҳ кӯшиш мекунед ки дар тарғибу ташвиқи фарҳанги миллӣ ва арзишҳои муқаддаси ниёгон саҳмгузор бошед.
ин аст ки дар рӯзҳои фарҳангӣ ва ҷашнҳои миллии мо шумо дар сафоратхонаи Тоҷикистон дар Чин маърузаҳо омода ва пешниҳоди хориҷиён мекунед ва инчунин гӯем ки дар намоишгоҳҳои бузурги Чин либоси миллии моро ба намоиш мегузоред. ин лаҳзаҳо мехоҳам ки оиди чунин намоишномаҳои сатҳи баланд ибрози назар карда бошед. дар Чин будам ва чуне ки мо метавонем дар онҷо бисёр чорабиниҳо аз тарафи сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон мешуд ва ман ҳамчун донишҷӯ ва ҳамчун волонтёр бисёр аз пеши худам рафта дар чунин чорабиниҳо иштирок карда ва инчунин дар ҷашнҳои миллӣ аз он ҷумла дар ҷашни истиқлоли давлатӣ, рӯзи парчами миллӣ ва рӯзи ваҳдати миллӣ ва дигар чорабиниҳо ман маъруза мекардам ва бо мардум пешниҳод мекардам. ҷавонон баъди хатми донишгоҳ ба ватани худ баргаштанд дар иштироки гулшукӯфаи давлатамон саҳмгузор бошед. Ташаккури зиёд варид кардам. хуб ва бозам рӯй меорем ба шабакаҳои иҷтимоӣ. Дар чанд акс дида будам ки шумо ҳамон дар намоишгоҳҳои сатҳи баланди Чин бо либоси миллӣ баромада гӯем ки либоси миллии моро ба намоиш мегузоштед бо либосҳои миллӣ ва онҷо асбоби миллии мо низ буд. Оиди ҳамон намоишгоҳҳо мехоҳам ки бигӯед. Воқеан ман дар якчанд намоишгоҳҳо иштирок карда дар намоишҳои либосҳои миллӣ ва ман ба мардум ва либосҳои миллии худамро шикали ки шумо дар акси дидам дар дастам дутор ва дар сарам тоқӣ ва ҷомаи тоҷикӣ пӯшида дар онҷо ба мардум намоиш додам. ва баъд аз он 2 сол пеш тақрибан як мусобиқае ки аз тарафи сафоратхонаҳо шуда буданд, мусобиқаи либоси миллӣ, зеботарин либоси миллӣ. дар онҷо иштирок намуда ва либоси миллии худамон яке аз зеботарин эътироф шуд. Беҳтарин. Тақрибан аз чанд давлат либосҳо пешниҳод карда шуда буд? Зиёда аз 30 давлат шояд ки бисёр бошад, чунки дар онҷо сафоратхонаҳо меомаданд ва онҳо либосҳои миллиро ба мардум намоиш медоданд. Хуб, аҳсан. Дар гӯем ки байни 30 давлате ки либосҳои миллии худро ба намоиш гузошт, либоси миллии тоҷикӣ беҳтарин дониста шуд. Яке аз зеботарин либосҳо. Аҳсан, воқеан. Хуб, Меҳроҷ, шумо таи чанд соли охир дар Тоҷикистон набудед ва оиди дигаргуниҳо, пешравиҳо чӣ гуфтанӣ доред? Дар Тоҷикистон тӯли 7 солам будам. Вақте ба ватан баргаштам ва вақте ки дар ин ҷо бо ҳамроҳи бародаронам сайргашт бурдам ва ба онҳо гуфтам ҳатман рафта тамошо кунед ки Тоҷикистон душанбе махсус дигаргун шудааст. дар аслан ба дар чашмои худам дидам биноҳои замонавӣ, баландошёна, гулгаштҳои диданӣ ва боғҳои боҳашамат динамро мафтун кард. Бале, воқеан таи чанд соли охир Душанбе ба кулли дигаргун шудааст ва яке аз шаҳрҳои пешрафтаи дунё ба ҳисоб меравад. Хуб, Меҳроҷ, аз ҳар зовия гуфтем. Танҳо ҳамин мондааст ки пурсон шавем дар пеш чӣ мақсадҳо дореду чӣ нақшаҳоро дар пеш гузоштед? Дар аввал ман мехоҳам таҳсили худро ба итмом расонам ва ба ватани худ баргашта дар пешрафти ватани азизам саҳмгузор бошам. Ва дар соҳаи варзиш бошад, дар пеш мусобиқа дар Америка ҳаст, IBJJF ки дар сатҳи баланд қарор дорад ва ман мехоҳам ки дар ин ҷо иштирок карда парчамбардори давлати худам бошам. Хуб, ба шумо барои мақсадҳои дар пеш гузоштаатон барор мехоҳем ва бигзор ки чӣ дар соҳаи
илм бошад ва чӣ дар гӯем ки соҳаи варзиш шумо ҳамеша дар пеш бошеду ба қуллаҳои баланди ҳам варзишӣ ҳам илмӣ бирасед. Ташаккури зиёд. хуб, бинандаҳои гиромӣ, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи Номбардорони меҳан. То нашрҳои дигар, хайр.